салом дӯстони азиз, ин барномаи сайру гашт. Бо шумо ман ҳастам Акмал Ҷумаев. имрӯз мо меравем ба ҷои қадимтарини Пекин, аниқтараш ба шаҳри мамнӯъ Запретни город. ҷолибтарин маркази Пекин ин бузургтарин маҷмӯаи қасрӣ дар ҷаҳон аст ва агар шумо ба Пекин омада бошед, онро надидан мумкин нест. аҷаб шаҳри зебост. дар ин ҷо чанд аср шоҳҳои Пекин хитойро ҳукмронӣ мекарданд, нигоҳ мекарданд. хай дар омада мебинем чӣ хелин аст. дар шаҳри мамнӯъ чанд бино мавҷуд аст ва дар он ҷо ба ҷуз император 50 000 нафар зиндагӣ мекарданд. хизматгорони дарбор ва канизони император. Запретни город яъне шаҳри мамнӯъ бо сурх ранг карда шудааст ва сурх дар фарҳанги Хитой бо нур, сарват ва шукуфоӣ ҳаммаъно карда мешавад. дар маркази Пекин, дар шимоли майдони асосии Тяньаньмэн ва шарқии квартали Ку, манзили роҳбарони муосири кишвар ҷойгир аст. маҷмӯаи асосии қасрии императорҳои Чин аз сулолаи Мин то охири сулолаи Цин, яъне аз соли 1420 то 1912 дар тӯли ин муддат ҳамчун ҷои зисти императорҳо ва аъзоҳои оилаҳои он буд ва маркази маросимӣ ва сиёсатҳои ҳукумати Чин хизмат мекард. маҷмӯа васеътарини қаср дар ҷаҳон ки зиёда аз 980 бино дорад. шаҳри мамнӯъ дар тӯли 500 сол хонаи 24 император буд. маҷмӯаи қаср ки аз соли 1406 то 420 ҳамчун қасри императорҳои Мини Чин сохта шудааст. аз он вақт ин ҷониб тағйироти зиёдро аз сар гузаронидааст. ҳозир даромадем. ин ҷо якум ҳавлиш аст. ҳавлиш бисёр зебо. инаи қасри дуюмашро мегзарем. сеюм ҳавлиш мешавад. рафтем. дарвозаи ҳавли дуюмаш. калони дарвозаро бинед чанд аст. калони дарвоза 8 метр ҳаст баландиаш. турист дар ин ҷо кам мушоҳида мешавад. бисёртар туристҳо аз худи ҳамин Хитой ба ин ҷо омаданд, барое ки Хитой бисёр калон аст. ин ҷо ки ҳози каникули солнавӣ аст, бисёр студентҳо вақт доранд аз ҳар тарафи шаҳрҳои Хитой, мисол Гуанҷоу, шаҳрҳои дуртарин, ҳамаи онҳо ин ҷо тамошо омаданд. бисёри онҳо якум бор аст ки мебинанд ин ҷоро тамошои сайругашт мекунанд. ҳамчун намунаи меъмории анъанавии қасрии Чин, маҷмӯа ба рушди фарҳанг ва меъмории ҳам Осиёи Шарқӣ ва ҳам дигар минтақаҳоро таъсир расонд. қаср ба он ишора мекард ки ҳеҷ кас наметавонад ба қаср ворид шавад ё онро бе иҷозати олӣ тарк кунад. шаҳри манъшуда дар маркази Пекин аз боқимондаи шаҳр бо суроғиҳои ва деворҳои сурхранг сурх бурида шуда буд. танҳо император ва наздикони ӯ ҳуқуқ доштанд ки дар он ҷо бошанд ва барои мардуми оддӣ ин қисми Пекин дастрас набуд. ин амо ҳавли калонтаринаш омадем. дуюм ҳавлиш. мақсад худи шоҳ дар он ҷо зиндагӣ мекард ва дарборош дар гирди ҳамин қаср зиндагӣ мекарданд. ин қаср бисёр калон аст. шаҳри қадимаи Пекин. шаҳри мамнӯъ аз хурдтарин кишвари ҷаҳон калонтар буд. агар дар дохили он қаср 100 майдони футболро ҷойгир мекардем, он бемаҳдуд ҷой мегирифт. аммо имрӯз даромадан ба он ҷо мушкилие пеш намеорад. дар як сол 8 миллион нафар меҳмонон ба он ҷо мераванд ки танҳо давраи қадим императорҳо пойҳои худро дар он ҷо мегузоштанд. имрӯз ин қасри бузургтарин ҷозибаи Чин барои сайёҳон аст. ин ҷо дарбори худи шоҳҳои Хитой буданд.
қаср бузургтарин маҷмӯаи қаср дар сайёра аст, ки дар тӯли 500 сол аз ҳама дили империяи чин коргарҳои ҳукумати он ва хонаҳои императорон буд. қариб 10,000 ҳуҷра барои як нафар императори чин сохта шуда буданд. ӯ бар ҳаёт ва марги тобеонаш қудрати мутлақ дошт. то асри 20 шаҳри мамнӯъ яке аз ҷойҳои махфӣ дар рӯи замин буд. сохтмони шаҳри қадим соли 1407 оғоз ёфт ва барои ба итмом расонидани он 14 сол лозим шуд, ки меҳнати 100,000 ҳунармандони моҳирро талаб кард. ҳунармандони кандакорӣ аз санг, чӯб, рассомон ва ғайра то 1 миллион сохтмончиён. сутунҳои толорҳои муҳимтарин аз чӯбҳои яклухт, аз лаври қиматҳои сутунҳои азиме, ки мо имрӯз мебинем дар давраи сулолаи Цин ба истифода аз навъҳои гуногуни санавбар аз нав сохта шудаанд. ғиштҳо танҳо барои шаҳри мамнӯъ мебошад, ки онҳоро дар ҳеҷ ҷои дигар пайдо кардан мумкин нест. ҷаҳони онҳо аз як корхонаи хишти императорӣ дар назди Нанчинг омаданд. техникаи хиштсозиро ба кор бурданд, ки ин мукаммал ва вақт аст. истеъмоли раванди хуби замин бо об омехта аст ва якчанд маротиба филтр карда баъд гилро дар кушода мемонанд. ҳаво дар давоми 2 моҳ пояҳои хишти онро аз сифати хокиаш халос кунад. 7 моҳ дар сояи хушк мекунанд, ки ниҳоят хишт месӯзад. дар як моҳ сӯзишвории хишт то 50,000 килограмм сарф мешавад. сӯзишворӣ тамоми раванди истеҳсолии хишти тиллоӣ мегардад. барои ҳамин ин хелин ғиштҳоро ғишти тиллоӣ мегӯянд. Biz мо ҳамҷа билет хари омадем. Инҷа бо чи парк доштем. Дар даруни ҳами дадбори шоп 2 та билети даромадгоҳ гирифтем, ки медорем мебинем. Бо ҳамроҳи шумо. либосои қадима кати, давраи шоигарӣ кати, пӯшидаган сурат гирифтесиян. қисмҳои боқимондаи Пекин, ки мардуми оддӣ буданд, шаҳри мамнунро дидан мумкин набуд. онҳо танҳо деворро ва нӯки бомҳоро медиданд. дар асри 17 мардуми оддӣ инчунин садоҳои аҷиберо аз паси деворҳо мешуниданд. барои он ки императори чин фармон дод, ки ҳамаи хориҷиёне ки қобилияти навохтани асбобҳои мусиқиро доранд, барои император консерт ба намоиш диҳанд. вақте ки консерт ба охир расид, император фармуд, ки ба донишҷӯён аз ҷумла 2 шоҳзода навохтани асбобҳои ғарибӣ омӯхта шавад. дар байни мардуми оддӣ императорро кам медиданд ва агар диданд, аз хело дур медиданд. инҷо бозораш буд, бозори ҳамин шаҳри қадима. дар инҷо савдо мекарданд. императори охирин Пуи аз соли 1908 дар қаср зиндагӣ мекард. дар соли 1908 императори солрафта вафот кард ва ӯро Пуи иваз кард, ки писарак ҳанӯз 3 сола буд. баъдтар Пуи дар бораи ба тахт нишастанаш ёдовар шуд. императори Пуи чунин мегуфт: вақте ки онҳо маро ба дарун оварданд ва либос пӯшонданд, дар тахт шинонданд, ман мегуфтам, ки инҷо ба ман маъқул нест ва гирья мекардам. императори охирин пеш аз оне ки роҳ рафтанро ёд гирад, ба тахт нишаст. дар гузаштаи дур системаи императорӣ ҳазорҳо сол вуҷуд дошт, аммо ибтидои асри 20 барои император будан вақти муносиб набуд. чин дар изтироб буд. империалистони хориҷӣ аз берун ба ӯ ҳамла карданд, дар ҳоле ки инқилобчиён аз дарун ҳамла карданд. маҳз дар ин замонҳои душворӣ кӯдак ба тахт нишаст. ҳукумати нав розӣ шуд, ки ӯ метавонад дар ивази истеъфо осоишта дар шаҳри манъ шуда зиндагӣ кунад. императори Пуи вақте ки 6 сола буд, дар соли 1912 тахти худро аз даст дод ва 2000 соли ҳукмронии императорӣ ба охир расид. ҳукумати нав биноҳои бузургии ҷамъиятиро дар пеши шаҳри Маъмун таҳти назорат гирифт. пас Пуи ба қасрҳои хурди марказии шаҳр кӯчид. соли 1922 ба императори 16 сола арӯсеро, ки дар асл орзу мекард, тӯҳфа карданд.
ба гузаштани сол ба қарори ҳукумати нав императорро бояд аз шаҳр берун мекарданд. ҳамон шабонарӯз пӯи қасрро шитобкорона тарк кард. ин аксҳо дар лаҳзае гирифта шуданд ки ӯ онро тарк кард. ӯ танҳо либосу ва дар пушташ халатҳои саросемавор бастабанда шуда ва дар он ҷо тилло дошт ки онро пинҳон карда тавонист. вақте ки пӯи аз дарвозаи қаср гузашт, ӯ охирон робитаи империяро ба шаҳри манъшуда қатъ кард. баъдтар ҳукумат тасмим гирифт ки қасрро ба осорхона табдил дода, дарҳои шаҳри қасрро ба рӯи он боз кунад. ҳамчун музей ба муносибати 10-солагии революсияи октябр кушода шуд. нишони шахсиятии нави худро эълон кард ва номи нави он дигар мамнун нест. ҳоло он шаҳри осорхонаи қасрӣ номида мешуд. ифтиҳоти осорхона воқеаи муҳим дар он рӯз буд, ки ҷамъияти чин чапа шуд, ки музей дарҳои худро ба рӯи тамошобинон боз кард, ки бори аввал дар 500 сол аст. мардуми оддии чин бори аввал ба шаҳри мамнун даромада тонистанд. онҳо тавонистанд он ҷое ки қаблан танҳо император мегузашт, онҳо ҳам роҳ рафтанд. соли 1931 шаҳри мамнӯъ бо таҳдиди бузургтарини артиши ҷопон дучор шуд. ба шимолу шарқу хитой ҳуҷум карда давлати лухтакмонанд барпо карданд. ҳукмронии онро қонунӣ гардонданд. ҷопон пӯиро охирон императори чин ба ҳайси аввали император таъин кард. осорхонаи қасрӣ дар хатари наҷоти ганҷҳои он буд. соли 1933 артефактҳоро ва ёдгориҳоро бор карда ба воситаи қатора ба шаҳри нанчинг ва шанхай бурда пинҳон карданд. ҷопонҳо пекинро зуд забт карданд ва аз қафои артефактҳо шитоб ҷанг карда мерафтанд. дар ғарбии чин артефактҳоро ба 3 гурӯҳ тақсим карданд. ёдгориҳояшонро пинҳон карданд. ҷанг бо ҷопон дар анҷом ёфт. пӯи мамлакати худро аз даст дод. ӯро ба русия бурда 15 сол зиндонӣ карданд. артефактҳоро ва ганҷҳое ки пинҳон карда буданд, гум ё осеб надида буданд. ин аҷиб буд. чин ё ин ки хитой шикаст дод ҷопонро ва ин маънои онро дошт ки ганҷҳои фарҳангӣ метавонад аз пинҳонӣ берун шаванд. аз беэътиборӣ соли 1950 дар саҳнаи ҳавлӣ алафҳои бегона мерӯиданд. ҳамаи биноҳо қариб ки рехта буданд. дар ҷойҳо тӯдаҳо чапа шуданд. мардуми маҳаллии қасрӣ онро хароба меномиданд. соли 1954 фурӯ расид, ки раис Мао Цзедун ба шаҳри мамнӯъ ташриф овард ва ба девор баромада гуфт, ки дар рӯзҳои наздик аз нав барқарор намудани биноҳои вайронаро мекунем. дар ибтидои солҳои 1960 шаҳри маъмуншуда ба кӯҳнаи худ қариб ки монанд шудан гирифт. вақте ки тамоми корҳои таъмирӣ анҷом дода мешаванд, қаср ба намуди зоҳирии он табдил меёбад. соли 2020 ҳамаи таъмирҳо ба охир расид.
که این قریب 50 سال دوام کرد. عصر طلایی امپراتوری چین با قرارسازی شهر ممنوع آورده رساند. شهر ممنوع بهترین مجموعه قصری امپراتوری در چین و بزرگترین انشاءات قدیمه قصری در چین می باشد و مهمانان را از گرد و اطراف دنیا به خود جلب می کند. در همین بین پارک هم مغازین هم کافه بار، مقصد یگان چی میخریم کمتر گرم میشه. از ما شیرچای گرفتیم، شیرچای مزه کلوبی کتی. مزه کلوبی ببینید چقدر مزه شده. پچین هم هست پچین. پچین خیتایی؟ پچین کرم دور. در زاپرت میگوره جایشو پچینی چیه خیتایی میخریم.一个地方有特别漂亮，是在北京中间的。在北京中间。对。那مرحمت خیلی سوینیر多高？сайругашти имрӯзаи мо дар дарбори шоҳ ба анҷом расид. акнун дар ин шаҳри пекин мерем ва он ҷоро ба шумо нишон медиҳем. рафтем. با ما باشید، با سیر و گشت باشید. خداحافظ.